ассалому алейкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир, шаҳри Москав. 15 феврал радиои муҳоҷир маводеро таҳти унвони ки ва чӣ тавр аз мурдаи муҳоҷир пул кор мекунад рӯи чоп оварда буд ки дар он сухан дар бораи оилаи фавтидагони садамаи Риазан мерафт. аз рӯи суханҳои наздикони ин оила нафаре бо номи Абдурахмонов Абдусамад Шукурович ба хонаи онҳо ташриф оварда худро ҳамчун намояндаи маркази ҳуқуқӣ дар Русия муаррифӣ намудаасту иброз доштааст ки ҳуқуқшиносони маркази онҳо метавонанд ҷуброни фавтидагонро аз ширкати суғуртавӣ рӯёнанд ва дар ивази ин хизматрасонӣ 50% маблағро талаб намудааст. дар ин вақт яке аз наздикони ин хонавода бо мо тамос гирифтанд ва фаҳмиданд ки одатан нархи ин гуна хизматрасонӣ 15% аз маблағи пардохтро ташкил менамояд. баъди даст кашидан аз ин созишнома Абдусамад Абдураҳмонов аз мотамзадагон ҷуброни роҳкирову будубошаш дар меҳмонхонаро талаб менамояд. ҳангоми суҳбат бо радиои муҳоҷир Абдураҳмонов аз Антон Самоилов ва Дилшод Убайдов ёдовар шуда буд. инчунин ӯ иброз намуда буд ки маҳз Дилшод Убайдов ӯро аз Душанбе ба Кони Бодом фиристода бошад. дертар худи Дилшод Убайдов ба радиои муҳоҷир занг зада шиносоӣ бо Абдусамад Абдураҳмоновро инкор намуда буд. бар замми ин яке аз намояндагони Вазорати меҳнатӣ Тоҷикистон тариқи мессенҷери фейсбук бо мо тамос гирифта моро бовар намуда буд ки ин қазия ба пуррагӣ таҳқиқ мешавад. аммо ба суоли оё дар ҳақиқат Дилшод Убайдов расман дар Вазорати меҳнат фаъолият мекунад посух нагуфта буд. мо то ҳол интизори посухи расмии вазорат будем ки ин қазия тобиши дигар гирифт. чуноне ки маълум шуд имрӯз 3 нафар мансабдорони шаҳри Кони Бодом ба ҳавлии ин оилаи мотамзада ташриф оварда пурсуковро оғоз намуданд. ҷузъиёти чӣ гуна расонавӣ шудани ин хабар мавриди таҳқиқи ин ҷанобон шудааст. аз рӯи гуфтаҳои нафаре ки ба ин оила дар тамос мебошад мотамзадагон дар ҳолати ногувор қарор доранд. мо ба диққати Вазорати меҳнати Тоҷикистон ва дигар мансабдорони ба ин қазия рабт дошта мерасонем ки ин хабарро радиои муҳоҷир паҳн намуда масъулияти ин амалро ба дӯши худ гирифтааст. инчунин тайёрии ҳамкории худро дар таҳқиқи ин қазия иброз менамоем. муовини раиси шӯрои амнияти Федератсияи Русия Дмитрий Медведев ба ҷонибдории ҷорӣ намудани тартиби соддаи ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ ба Федератсияи Русия садо баланд кард. бо сабаби панҷшавии коронавирус дар минтақаҳои муайяни иқтисодӣ норасоии қувваи корӣ ба назар мерасад. ин ба соҳаи кишоварзӣ, сохтмон, соҳаи манзил ва хизматрасониҳои коммуналӣ дахл дорад, гуфт Медведев рӯзи сешанбе дар як ҷаласа оид ба такмили сиёсати муҳоҷирати Федератсияи Русия. аз рӯи гуфтаҳои ӯ бояд масъалаи ҷорӣ кардани расмиёти сода кардашуда таҳия карда шавад ки тибқи он шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд бо ин соҳаҳо ба таври қонунӣ ҷалб карда шаванд. муовини раиси шӯрои амният инчунин қайд кард ки шаклҳои муташаккилонаи муҳоҷирати меҳнатӣ аз ҷумла дар доираи созишномаҳои мавҷуда бо шарикони хориҷӣ бояд фаъолтар инкишоф дода шавад. инчунин Дмитрий Медведев дар он муътақид аст ки муҳоҷирон дар Федератсияи Русия низ бояд ба эмгузаронии COVID-19 низ ниёз доранд. қобили зикр аст ки сарвазири собиқи Русия ба Вазорати тандурустӣ ва Роспотребнадзор бо чунин пешниҳод муроҷиат кардааст. ба гуфтаи ӯ шуъбаҳо бояд ба эмгузаронии муҳоҷирон диққати ҷиддӣ диҳанд. Муқаррароти Вазорати корҳои дохилии Русия дар самти бақайдгирии муҳоҷирати шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ дар Федератсияи Русия нав карда шуд. шурӯъ аз 23 феврал ба ҳамаи шаҳрвандони хориҷие ки ба Русия вуруд мешаванд варақаи бақайдгирии шакли нав дода мешавад. ҳама варақаҳои бақайдгирӣ ки шаҳрвандони хориҷӣ дар даст доранд эътибори худро гум намекунанд. ин тартиботи нав барои нафароне ки аз 23 феврал бори аввал аз қайд мегузаранд ва ё бақайдгирии худро тамдид менамоянд.
тибқи иттилои комсомолская правда Самара, як муҳоҷири тоҷик ба номуси духтарчаи 4 сола дастдарозӣ намудааст. ин ҳодиса дар минтақаи красноглинский рух додааст. тибқи иттилои мақомоти салоҳиятдори ин шаҳр, зодаи 26 солаи Тоҷикистон дар хонаи истиқоматии дӯсташ будааст ва дар он ҷо бо кӯдаке таҷовуз кардааст. ҳамлагар аллакай боздошт ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноӣ оғоз шудааст. ҷузъиёти ин қазия норӯшан боқӣ мемонад. аз моҳи декабри соли 2020 тақрибан 14 000 муҳоҷир барои кор дар сохтмонҳои Русия ворид шуданд. аз рӯи гуфтаҳои муовини вазири сохтмон ва хоҷагии манзилию коммуналии Русия Никита Стасишин дар робита ба маҳдудияти вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба Русия ба вазорати сохтмон дархостҳои зиёде аз лоиҳакашон дар мавриди ҷалби муҳоҷирон ба кор дар сохтмонҳо ворид мешаванд. ҳамин тавр дар доираи муқаррароти таҳия намудаи вазорат аллакай аз 40 ташкилоти сохтмонӣ дархост ворид шудаасту танҳо дархостҳо аз 10 ширкат тасдиқ карда шуданд. муҳлати умумии баррасии дархостҳо 7-10 рӯзро ташкил медиҳад, хабар додааст муовини вазир. ёдовар мешавем ки аз Тоҷикистон дар соли 2021 танҳо 134 нафар муҳоҷири меҳнатӣ ба Иркутск сафар намуданд ки аз шумораи умум танҳо 1%-ро ташкил медиҳанду халос. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳату сарбаланд бошед, шунавандагони азиз.